ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷе Нӯиман Шаҳром. имрӯз 18 августи соли 2022 рӯзи зодрӯзи ма 1000 рубл бо қурби давлати 164 сомониву 20 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 163 сомониву 50 дирам ва имрӯз 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 65 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. як таневу ду та хонаи фурӯшӣ бо нархи ҳамагӣ 65 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ бо нархи 110 000 сомонӣ, се хонага дар Россия бо нархи 164 000 сомонӣ, яъне 1 миллион рубл, квартираҳои фурӯшии арзон ва дастрас дар Новостройка, ду хонага дар шаҳри Душанбе бо нархи 242 000 сомонӣ ва боз дигар 1, 2, 3 ва 4 хонагоҳи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавлиҳоям ҳастанд. дӯстони азиз, бо нархи дастрас. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, барои реклама ба рақамҳои 907 455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. ин рақамҳо танҳо барои реклама мебошанд. бисёри бад гап намезанем, рафтем. лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз, ба шумо хабари хуш дорем. санаи 16 августи соли ҷорӣ маркази омӯзишии Best School курсҳои худро оғоз мекунад. тайёрӣ ба донишгоҳи тиббӣ, дарсҳо ҳамарӯза, омӯзиши забонҳои англисӣ ва русӣ дар як ҳафта 5 рӯз ва инчунин тайёрии то мактабии кӯдакони аз синни 4 то 7 сола. маркази омӯзишии Best School аз соли 2019 дарсдиҳиро шурӯъ карда, то ин ҷониб зиёда аз 500 нафар хонандагонро ба донишгоҳи тиббӣ дохил карданд. инчунин ба дигар давлатҳои хориҷи кишвар ҳам хонандагони марказ дохил шуданд. соли ҷорӣ марказро 43 довталабон хатм карданд, аз онҳо ҳамаашон ба донишгоҳи тиббӣ дохил шуданд. аз ҷониби онҳо 25 нафар ба таҳсили ройгуна, яъне буҷетӣ ва боқимонда 18 нафар ба таври шартномавӣ дохил шуданд. бартариятҳои марказ: имтиҳони ҳамарӯза, инчунин имтиҳони моҳона ба монанди маркази тестӣ, алоҳида бо талабаҳои суст, яъне қафомонда кор кардан, устодони бо таҷриба, намуди нави таълим ва инчунин кӯмаки шабонарӯзӣ. мақсади асосии Best School дохил шудани шумо ба донишгоҳҳои беҳтарини кишвар ва берун аз он, чунки муваффақияти шумо ин муваффақияти Best School мебошад. суроғаҳои филиалҳои Best School дар рӯи экран, рақамҳои телефон ҳам дар рӯи экран, WhatsApp, Telegram доранд. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, маркази омӯзишии Best School, Домтиҷе тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ду хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ, барои ду хонага масоҳат дар хат камтар аст. дӯстони азиз, дар дуи ошонаи бинои Новостройка ҷойгир аст. хона таъмири нав дорад. худи бино аз 3 ошона иборат аст, бо обу барқ пайваст шудагӣ аст. хона нав таъмир кардагӣ аст. квадрати калонтар ҳам дорем, лекин нархаш фарқ мекунад. мегӯяд соҳибош маршрути 5, автобуси 20 плюс маршруткаҳои дигар маҳаллаҳо ба наздаш мегузаранд. срочна фурӯхта мешавад бо нархи 300 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур дар Каратегинский. нархи хона боз савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорат, деҳаи Уртабуз. мактаб, об, барқ дорад. ду дар хона, баня, гирдаш маҳкам мебошад. 1,5 сотиқ замин. нархаш 65 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. таъмир дорад, мегӯяд соҳибаш, дар наздаш канали об аст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон ки саршавишон 00606 мебошад. WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати Деҳқон, Ариқ, қишлоқи Шуркул. 3 дар хона, калидор, кат, падвал, баняш дар дарунош мебошад. 8 сотиқ замин аст. аловхона, ганҷур, хеле мурғ дорад. ҳамаш 100% медрои зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. дӯстони азиз, марҳамат, занг занед, пурсон шавед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Фирдавсӣ, доми 91 63 микрорайон мебошад. Чорхона гап бо масоҳати 90 метри квадратӣ дар чорум ошёна. Нархаш 695 000 сомонӣ мебошад. Дар гирду атрофи хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. Паси домда бохчаи кӯдакона, бари домда мактаби 42, рӯбарӯи домда мактаби 30. 400 метр поён саховат ва гарант ҷойгиранд. 400 метр боло лаби дарёи Душанбенка мешавад. Бозори Корвон 1,5 километр дур аст. Дӯстони азиз, хона бо қолинҳову пардаҳову жалюзҳош фурӯхта мешавад. Мебели зал низ дар нарх дохил аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 8851 мебошанд. ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. хонаи заминии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар Истиқлол. 6 сотех замин, ҳуҷҷатош 100%, замин 4 кунҷа мебошад. ҷош ҳамворай, мактаб наздик аст, роҳ дорад, барқ дорад. об метавонӣ аз замин барорӣ. ҳамсояҳо уже баровардан. ин суратош 2 сол пеш буданд, ҳозир уҷа ҳама зиндагонӣ кардестанд. мегӯяд соҳибош, об давлатӣ овардестанд турбахатӣ. нархи хонаи заминӣ 65 000 сомонӣ мебошад. харидори аниқ бошад, савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 1711 ҳастанд. ватсап доранд дӯстони азиз. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар деҳаи Арбоб Хотун, наздикии бозори Ховарон ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳавли бозори Балх ҳам дар наздаш мебошад. мактабҳову, садикҳову, мағозаҳову, бозорҳову дигару дигар чиз ҳамааш дар наздикии ҳавлӣ ҳаст. ҳавлӣ дар ҷои хуб ҷойгир аст. бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳуҷҷатошам 100%. 3 сотех замин, 3 дар хона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона, хулас ҳама чиз ҳаст. дӯстони азиз, нархаш бошад $40,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои ки охирашон 1620 мебошанд. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки ин ҳавлия навори алоҳидааш дар каналмон ҳаст. дар он навор нархаш камтар қиматтар мебошад ва номерҳо хато ҳастанд. дӯстони азиз, номерҳои нави хона намин номерҳо мебошанд ки дар рӯи экран ҳастанд. нархи навшам $40,000 мебошад. срочна фурӯшӣ мебошад. аз сабабе ки хона срочна фурӯшӣ, барои ҳамин нархаш арзонтар шуд. марҳамат, фурсатро аз даст надиҳед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе 20 сотех замин мебошад. замини ҳавлӣ бениҳоят калон аст. 4 дар хона бо калидор ва варианташ. як хонаи дигар барои меҳмонон алоҳида ҳаст. дӯстони азиз, гараж болош як хонаи калони дигар аст. оғилхона бо каҳдони 2 этажа, агарод бо дарахтон ҷойгир аст дар деҳаи Меҳробод, собиқ Қурбоншаҳид. нархи ҳавлӣ 400 000 сомонӣ мебошад. боз арзон ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, марҳамат. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран мебинед, соҳиби хона ба мо рӯй кардагиянд. мо ускоритш кардагием аз сабабе ки беҳад дароз мебошад. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. метавонанд ҳамин видеои хонара пурраша ба шумо равон кунанд. дӯстони азиз, 20 сотех замин дар ноҳияи Вусе, фикр мекунам варианти хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Махсум Акбар, хонаи рақами 102А. ҳавлии фурӯшӣ мебошад. 3 сотех замин дорад ва 4 дар хона. ҳуҷҷатош созанд. нархаш бошад 400 000 сомонӣ. чӣ хеле ки мебинед даруни ҳавлӣ таъмири хуб дорад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат, занг зада пурсон шавед. рақамҳошон ватсап доранд ва соҳиби хона хоҳиш мекунанд ки беҳуда занг назананд. ҳавлӣ ҳамаи чизош хати фурӯхта мешавад. чизере ки дар ҳамин навор мебинед, дар ҳамин суратҳо бахшиш мебинед, ҳамин мебелу дигару дигар ҳамаашон меистанд. дӯстони азиз, бо нархи 400 000 сомонӣ дар ноҳияи Шоҳмансур фурӯхта мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия. Ай Москва 200 км дураи се хонага квартира дар якум мошина ҷойгир аст. 63 метри квадратӣ мебошад. Хона қарор дорад дар Тульская област. Тоҷико бисёр зиндагӣ мекунанд, мегӯяд соҳибаш. 2 сотиқ заминам дорад дар пушти дом бо сарай дар берун дворда ҳастак. Дӯстони азиз, алишам мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. Нархаш бошад 1 миллион рубли русӣ. Боз савдо мешавад. Сомони ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. Ҳар дуи рақам WhatsApp доранд. Дӯстони азиз, марҳамат, метавонед ҳам харидорӣ кунед ё ин ки метавонед бо квартира дар шаҳри Душанбе иваз кунед. Дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ дар Новостройкаи ноҳияи Рудакӣ, номи пештараш Ленский район. Дӯстони азиз, баъди пост наздикии Мед коллеҷда ҷойгир аст. 5 моҳ пас насиб сохтмон тамом мешавад, мегӯяд соҳибаш. Об, барқ ва канализатсияи шаҳрӣ мешавад. 65 квадрата, 44 квадрата доранд. 65 квадраташ 160 000 сомонӣ мебошад ҳамагӣ. 44 квадраташ ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. дӯстони азиз, фурсатро аз даст надиҳед. Квартираҳои фурӯшӣ бо нархи дастрас дар ноҳияи Рудакӣ, баъди пост наздикии Мед коллеҷ. дӯстони азиз, аз ҳамин минтақа то мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе о қадар дури бадам нестак. Бо транспортам умуман мушкил нест. любой намуд транспорт ҳаст. ба тамоми кунҷи шаҳри Душанбе рафта метавонед. дӯстони азиз, наздикии шаҳри Душанбе. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 11-ум шонаи бинои Новостройка. хона ҷойгир аст дар Хитои бозор. дӯстони азиз, бывши Хитои бозор, хона бе ремонт мебошад. коробка, худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. хона дар 11-ум ошёнаш ҷойгир аст. блоки Е. дом тайёрай. дӯстони азиз, нархи хона бошад 242 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. суроғаи Хитои бозора кадоме надонад, аз ҳамин фурудгоҳ, яъне аэропорти шаҳри Душанбе ба тарафи мебелни мерем. дӯстони азиз, ва то мебелни нарасида бывши Хитои бозор мешавад. аввал дар он ҷо Хитои бозор буд. ҳозир бошад маҷмӯаи истихоматӣ бардоштагиам. маҷмӯаи истихоматӣ бо мактаб, садик ва як гипермаркети калон. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. ду хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар 8-ум шонаи бинои Новостройка. хона таъмир надорад, яъне коробка мебошад. бари мактаби 12 ҷойгир аст. дом тайёр, ремонт кун, будуро зиндагӣ кун, мегӯяд соҳибаш. харидори аниқ занг занед. ҷойгир аст дар Шабчароғ. нархи хона бошад 185 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар 4-ум шонаи бинои Советӣ. дӯстони азиз, хона таъмир дорад. дар доми панелни ҷойгир аст. дар назди бозорчаи ТЭЦ. ҳамаи чизу чораш бо ремонти нав, шиферош, аришкардагӣ. хонаи зур, мактабо, садико, магазин, бозорча. хулас ҷои хуб аст. пушаймон намешед, мегӯяд соҳибаш. арзон намешавад. барои арзон кардан занг назанед. ҳамаи чизу чораш хатияй. нархаш 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 1-ум шонаи бинои Новостройка. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, хона ҷойгир аст дар 9 километр баъд ай бозорча, наздики масҷиди ҷумъахонида ҷойгир аст. бо таъмир фавран фурӯхта мешавад. асос боду ҳавои тоза дорад. баъзан ашёҳои хона мемонанд. маслиҳат мекунем, маршруткаи 15 то пеши хона мебиёд. бо замини назди ҳавлигӣ низ дорад. нархаш 380 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. се хонага бо масоҳати 108 метри квадратӣ дар 8-ум шонаи бинои Новостройка.
хона бе таъмир мебошад, яъне коробка ҷойгир аст дар шолкомбинат. Амида дӯстони азиз, мансарда ҷойгир аст. Тамошобинони гиромӣ, ремонт 20-30%-ш кардагия мегӯяд соҳибаш. Лифт кор мекунад, техпаспорт дорад, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 283 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад, иваз ҳам мешавад. Ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Духонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад, назди роҳи Калонда ҷойгир аст, дар минтақаи хуб қарор дорад. ҳама чиз дар наздикии хона аст, таъмир дорад. ҷойгир аст дар 32 микрорайони шаҳри Хуҷанд ва нархаш бошад 220 000 сомонӣ. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама 907 455 15 дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.